салом алайкум азизони дил. Ин дафъа мо оиди як масъала суҳбат мекунем, яъне чунин ҳолатҳо бисёр рӯй медиҳад, яъне оиди газидани ҷонвароне ки заҳрдоранд, ба монанди мор, яъне занбур, каждум, дигару дигар, яъне ҳамаи он намуди ҷонвароне ки ба инсон зарар расонда метавонад, ҳатто боиси ҳалокати шахс мегардад. Барои мо тавсияҳое медиҳем ки яъне тавсияи саривақтӣ, яъне иҷрои он натиҷаи хуб медиҳад. Якум мо аз чӣ истифода мекунем? Манами кунҷита ҳама ҷода ҳаст. Мо чӣ хеле ки видеои пешиниадам гуфтем, мо фақат ҳамин тавсияҳоро пешниҳод мекунем ки ҳамун қариб ки ҳама дастрасӣ доранд ҳамун чизода. Манами кунҷит вақте ки баъди газидани ҳамун фарз кардем мор, ҳатто мори афиам боша, ҳамин кунҷита агар мо куфта, ҳамин кунҷита куфта ба ҷои ҳамун газидаи мор агар бандем, ҳамун заҳри ҳамун мора мебурора, яъне нест мекуна, шифо метиҳад. дуюм чизе ки мо мехоҳем тавсия диҳем, ин тухми турб. Инам ҳама ҷода ҳаст, дастрас карда мешавад. Ин тухми турб хубиш дар чие ки ин ба таври яъне универсалӣ. ҳамина мо чӣ хел истифода мекунем? Ина мо бо аввал мекубем, яъне майда мекунем, баъд бо шароб, яъне арақе ки чӣ хел мегӯянд, ҳамин қати якҷоя карда ба ҷои ҳамин газидаи чӣ хеле гуфтем универсалӣ, хоҳ мор бошад, кадом намуди море бошад, ин бисёр як чизи тавсияи бисёр хуб аст ки сари вақт ҳамин заҳра мебурора, баъд яъне шифо метиҳад. Агар мо ҳамин чиза пайдо карда натонем, яъне ҳамин тухми турба пайдо карда натонем, ҳамин турб худшам ҳамин бозорода ҳама вақт қариб ки ҳаст, аз ҳамин турб истифода мекунем. ваям ҳамин хел мекубем, ҳамин турба гирифта мекубем, ҷои ҳамин газидаги ҳамин морда мебандем. хоб тавсияи сеюме ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин манами сирко, рушқати уксус. ҳозир мо сиркое ки ҳозир мо дастрас кардем, ин сиркои себи 6%. ина бештар дар чизое ки барои истеъмол кардан мо вай мекунем, ояндам ин ҳозир мода лозим мешавад, ай ҳамин мо истифода мекунем. На ки ҳозир тавсие ки мо метиҳем кадом нави уксусе, яъне сиркое боша мешавад. Мо чӣ кор мекунем? ҳамин сирко уксуса мо саргини гоҳ қате, яъне саргине ки ҳамирӯза будагия, ҳамин қати якҷоя карда ба ҷои ҳамун газидаи фарз кардем занбур боша, агар хо дигар чи боша, ба ҷои ҳамин мебандем, сари вақт шифо метиҳад. баъд агар ҳамун ҷонвари газидагӣ агар каждум боша, яъне каждум аз сабаби он ки заҳри бисёр тез таъсир дорад, анами уксуса ман чӣ хеле ки гуфтам, хо ин намуд боша, хо намуди фоизи баландшам боша, мешавад, фарқ надорад. ҳамина мо бо олтингугирд, ин олтингугирдам бисёр ҷода дастрасӣ ҳаст, бисёри одамо медонанд, ҳамин қати якҷоя карда сари вақт мебандем, ҳамун заҳри ҳамун каждума ҳам мебурора сари вақт, ҳам шифо метиҳад. баъд як чизи дигар ки вақте ки мо ҳамин чизоро истифода мекунем, ҳамун шахсе ки яъне ҳамун ҷонвар газидагиай, ҳамин сари вақт мо бояд ҳамун қати тез ҳамин тухм ҳаст ку тухми ҳамин мурға фақат зардиша, зардира аз сафеди ҷудо мекунем, медиҳем, ҳамун ҳам шифо метиҳад, ҳам таскин, яъне ҳамун дарди ҳамуна як ҳам намефаҳма, ҳам ҳамин намегузорад ки ҳамин заҳри ҳамин мор тез паҳн шавад ба бадани инсон. анакун бародару мо дӯстон, як тавсияи дигара мо охирда мехоҳем пешниҳод кунем. Агар ҳамин тавсие ки мо ҳоли додем, агар ҳамин чизо дастрасӣ боша, бисёр хуб. Тавсия ҳама оддӣ, ман ҳамин хоки оддира об қати якҷоя карда, агар ба ҷои ҳамин газидагии мор, ҳатто мори хоҳ афӣ боша, хоҳ шохдор боша, агар ба ҷои ҳамин гузорем сари вақт, ҳамин нафъ дорад. ҳамин таҷрибаро ман баъди газидани занбур ма ҳамин чиза истифода кардагим. Агар шумоам ҳамина истифода кунед, барои чӣ хеле яъне натиҷа додани ҳамин худтон як хулоса бироварда метавонед. бисёр як чизе ки яъне оддӣ, ман ҳамин хока мегирем, об қати якҷоя лой карда дар ҷои газидагӣ ҳамун фарз кардем, хоҳ мор боша, хоҳ
занбур боша мегузорем сари вақт ҳамун шифо метиҳад. Баъд як хуби ҳамин дар чие ки мана бисёр шахсоне ки аллергия доранд, яъне вақте ки як занбур газиданда тез ҳамун бадани одам варам мекунад, ҳатто боиси ҳамин марги одам ҳам шидаги ҳамин ҳолатҳо. Агар мо ҳамин чиза тез истифода кунем, ҳамин чиз рух наметиҳад, яъне ҳатто аллергия ҳам боша ҳамин чиз таъсир намерасонад. Мана бародаро дар видеои ояндаҳо мо кӯшиш мекунем, инҷа аз сабаби он ки вақти бисёр нарава, оиди яъне газидани саг ки ин бисёр рух метиҳад, яъне баъд чӣ хел мо муайян карда метавонем ки саги девонаро фарз кардем аз саги солим чӣ хел фарқ мекунем, чӣ тавсиёи хуба насиб карда боша, видеои ояндада мо ҳамин чиза нишон медиҳем. боқӣ ба дӯстон дар амони худованд бошед.